рӯзи 25 август президенти Тоҷикистон вазири умури хориҷии Покистон Маҳдум Шоҳ Маҳмуд Қурайширо ба ҳузур пазируфт ва дар бораи вазъи сиёсии Афғонистон ва мавқеи мақомоти Тоҷикистон дар ин замина чанд изҳорот дод. дар ин бора хабаргузори Ховар хабар медиҳад. раис ҷумҳури Тоҷикистон дар мулоқот бо вазири умури хориҷии Покистон гуфт ки мақомоти Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ ҳукумати Афғонистонро ки бо роҳи зӯроварӣ ва беқонунӣ бунёд шудааст эътироф наҳояд кард. ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид мекунад ки барои зуд ҳал кардани мушкилоти сиёсии кишвари ҳамсоя ҳарчи зудтар бо иштироки ҳамаи ақалиятҳои қавмӣ аз ҷумла тоҷикони Афғонистон ки 46% аҳолии ин кишварро ташкил медиҳанд ҳукумати ҳамаҷонибаи фарогир таъсис диҳанд. низоми давлатӣ дар ин кишвар бояд бо роҳи райпурсӣ бо назардошти мавқеи ҳамаи шаҳрвандони кишвар муайян карда шавад. Тоҷикистон дар ҳеҷ маҳал ҳукуматеро ки бо роҳи зӯроварӣ ва беқонунӣ бунёд шудааст беназардошти мавқеи тамоми аҳолии Афғонистон хусусан ақалиятҳои қавмии он кишвар эътироф нахоҳад кард, гуфт Эмомалӣ Раҳмон. истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ фавран ба ин изҳорот посух доданд ки худи режими Раҳмон тибқи принсипи мансубияти кланӣ ва минтақавӣ бо роҳи аз байн бурдани мухолифон, саркӯбҳо алайҳи ҳизбҳои сиёсии мухолифин ва шахсиятҳои бонуфузи мустақил ки метавонанд бо режими кунунӣ рақобат эҷод кунанд ташаккул ёфтааст. дар бораи саркӯбҳои густарда алайҳи сокиноне ки аз татбиқи тарҳи сиёсии исломӣ дар кишвар ҷонибдорӣ мекунанд ҷойи ҳарф задан нест.